Соат ба вақти Прага расо яки баъд аз зуҳр аст ва шумо барномаи хабарии Радиои Озодиро тамошо доред. Шаҳлои Гулхоҷа ҳастам. Салом ва дар 15 дақиқаи дигар ин мавзӯъҳоро пешниҳод хоҳем кард. Дар Сурия як ҷангҷӯи 22-солаи тоҷик дастгир шуд. Мақомоти Тоҷикистон мегӯянд, Абу Мусааб Тоҷикӣ Муҳаммад Давлатализода аст. Болибастаи Тоҷик Эйрро кӣ боз хоҳад кард? Ходимонро ба рухсатии бемузд фиристоданд, муштариён бошанд саргардонанд. Як коғаза нишон дод, 1 миллиону чанд қа пул гуфт, мо дар Тоҷикайр пардохт кардагем. Иҷаш мега, як ҷои билет харида, ҳамҷоро неста. Ҳаёти дар Русияи сард ба дили гарми Умеда асар накардааст. Ӯ кӯмак мехоҳад, то модарашро, ки аз вай 24 соли пеш дар Тоҷикистон рӯ гардонда буд, пайдо кунанд. Ҳамчунин дар барномаи имрӯз аз касод шудани бозори фаҳшо дар Тоҷикистон мегӯем, аммо қабл аз ҳама мақомоти Тоҷикистон шахсияти як ҷангҷӯи тоҷики гурӯҳи тундрави Давлати Исломиро, ки аз тарафи нирӯҳои курд дар Сурия дастгир шуд, мушаххас карданд. Як манбаъ дар ниҳодҳои интизомии Тоҷикистон рӯзи 10 январ дар суҳбат бо Радиои Озодӣ гуфт, Абу Мусааб Тоҷикӣ Ҳоҷи Муҳаммад Давлатализода сокини деҳаи Тоҷикободи шаҳри Сарбанди вилояти Хатлон аст. Бино ба иттилои расмӣ, ӯ 24 сол дошта аз моҳи апрели соли 2015 бо иттиҳоми зархаридӣ таҳти ҷустуҷӯст. Нирӯҳои курд дар Сурия рӯзи 9 январ аз боздошти Абу Мусааб Тоҷикӣ, шаҳрванди Тоҷикистон ва узви гурӯҳи тундрави Давлати Исломӣ хабар доданд. Ҳамроҳ бо ӯ 7 ҷангҷӯи дигари ДИШ дастгир шуданд. Вебсайти нирӯҳои худдифои курдҳои Сурия рӯзи 9 январ навишт, ҷангҷӯёни гурӯҳи Давлати Исломӣ қасди ҳамла ба мардуми осоиштаро доштанд ва рӯзҳои 6 ба 7 январ дар ҷараёни амалиёт дар шаҳри Ҳаҷини Дер аз зор ба даст афтоданд. Мақомоти Тоҷикистон мегӯянд, бино ба ҳисоби онҳо то моҳи сентябри соли гузашта тақрибан 1900 шаҳрванди кишвар ба Ироқу Сурия рафта ба сафи гурӯҳи тундрави Давлати Исломӣ пайвастаанд. То кунун даҳон нафари онҳо дар ҷараёни даргириҳо кушта шуданд. Баъди қатъи парвоз ширкати Тоҷик Эйр бахши аз кормандонашро низ ҷавоб дод. Масъулини ширкат бовар мекунонанд, ки бо беҳтар шудани вазъи Тоҷик Эйр кормандон дубора ба фаъолият хоҳанд пардохт. Аммо баъзе аз ин кормандон шикоят мекунанд, ки 3 моҳ ба ин сӯ маоши худро нагирифтанд ва бояд аввал музди онҳоро бипардозанд. Бар илова, мушкилоти мусофироне, ки билети ширкати Тоҷик Эйрро доранд, ҳал нашудааст. Мулло Раҷаб Юсуфӣ ва Амриддин Олимов ин мавзӯъро пайгирӣ намуданд. Арабмоҳ Қаландарова корманди ширкати ҳавоии Тоҷик Эйр ягона ноновари хона аст. Ӯ харҷи рӯзгор ва таҳсили духтари донишҷӯашро аз ҳисоби маошаш пардохт мекунад. 3 моҳ аст, ки маош нагирифтааст ва мегӯяд, дар ин муддат аз ҳамсояҳо қарздор шудааст. Қаландарова умед дошт, ки бо гирифтани маош қарзҳояшро пардохт мекунад. Имрӯз ба ӯ гуфтанд, ки ба рухсатии бемузд равад. Ман мехоҳам, ки ҳамин 3 моҳа ойлик моро тиянд, октябр, ноябр, декабр тиянду ҳаракат кунам, ман ҳаминҷи кор кунам. Дар қатори Арабмоҳ Қаландарова ширкати ҳавоии Тоҷик Эйр аз рӯзи 9 январ аксари кормандонашро ба рухсатии бемузд фиристод. Масъулини ширкат мегӯянд, бо сабаби қатъ шудани ҳамаи парвозҳо нигаҳ доштани ин миқдор корманд барояшон зараровар аст. Ширкати миллии ҳавопаймоии Тоҷикистон Тоҷик Эйр хатсайрҳои худро муваққатан манъ кард ва бинобар ин сабаб аксари кормандон, мутахассисони ширкат ба рухсатии бемузди меҳнат баромадаанд. Бале, ва мо умедворем, ки дар ҳафтаҳои наздик фаъолияти ширкат боз ҳам фаъол хоҳад шуд. Ширкати Тоҷик Эйр то 4 январ ба чанд шаҳри Русия, шаҳрҳои Бишкек, Алмато, Самарқанд ва Деҳлӣ парвоз анҷом медод. Инҷо дафтари марказии ширкати ҳавонавардии Тоҷик Эйр аст. Аз куллияи кормандони ширкат танҳо як қисми ками онҳо ва он ҳам бахши роҳбарикунанда дар ин бино то ҳол фаъолият доранд ва барои наҷоти ширкат кӯшиш мекунанд. Боқӣ аз роҳбаладон то ҳавонавардон ва дигар кормандони ширкат ба рухсатии бемузд фиристода шуданд ва маълум нест, ки кай сари кор бармегарданд. Суҳроб Каримов сокини ноҳияи Варзоб мегӯяд, бо 1900 сомонӣ аз ширкати Тоҷик Эйр чипта харидааст. Ӯ бояд рӯзи 19 январ парвоз кунад, Аммо ҳоло на маблағашро бозпас гирифтааст ва на маълум нест, ки чӣ гуна ба Русия мерасад. Иш уҷа рӯй мекунад, уш иҷа рӯй мекунам, давдо кара гаштем. Уже 200-300 сум шу расход кардесем, ягон гап хабар нест. Намедонам чӣ кор кунам. Ӯ пеши зелёный бозор на ҷои вайшон рафтем, уҷо мега ки як коғаза нишон дод, 1 миллиону чанд қа пул гуфт, мо дар Тоҷикайр пардохт кардагем. Иҷаш мега як ҷои билет харидем, ҳамҷоро нест. Тоҷик Эйр дар баробари Сомон Эйр яке аз ду ширкати ҳавонавардӣ дар Тоҷикистон аст. Тақдири ин ширкат ҳоло дар дасти як комиссияи ҳукуматӣ мебошад, ки вазъи молии онро баррасӣ дорад. Дар ин бахши барнома мехоҳам таваҷҷӯҳи шуморо ба муроҷиати ҷавондухтаре ҷалб кунам, ки ба кӯмаки мову шумо ниёз дорад. Албатта, дар рафти зиндагӣ мову шумо борҳо шоҳид шудем, ки баъзе фарзандон аз волидони худ шикоят мекунанд, ки натавонистанд барои онҳо зиндагии таби дилашонро фароҳам намоянд. Онҳое низ пайдо мешаванд, ки бар ивази заҳматҳои падару модар ҳангоми дастнигарӣ онҳоро ба кунҷи хонаи пиронсолон меандозанд. Вале дар ин байн Умеда, як ҷавондухтари тоҷик, ки замони навзодӣ дар таваллудхона аз баҳраш гузаштанд, модарашро ҷустуҷӯ дорад, то ин ки ба ӯ сипос бигӯяд. Привет, мама. Я очень хочу найти тебя, встретиться. Салом, модар. Ман бисёр мехоҳам туро ёбам, бубинам ва мулоқот кунам. Бароям суҳбат кардан бисёр мушкил аст. Ман дар шимоли Русия зиндагӣ мекунам. Ин ҷо баръакси ҷое ки шумо ҳастед бисёр сард аст. Орзу дорам туро бубинам. Дер боз аст мекобам. Агар маро мешунавӣ ё мебинӣ, хоҳиш мекунам аз худ дарак деҳ. Ман туро кайҳо бахшидам. Фақат мехоҳам ба ту ташаккур бигӯям, ки маро ба дунё овардӣ. Ман падару модари меҳрубон дорам. Худам ҳам оиладор ҳастам. Ту ду набера дорӣ. Ман шавҳари фавқулода хуб дорам. Фақат мехоҳам туро бубинам. Шояд ман бародару хоҳар дошта бошам. Мехоҳам оилаҳои мо бо ҳам дӯст шаванд, суҳбат кунанд. Бисёр хоҳиш ва илтиҷо мекунам, ки агар маро мешунавӣ, аз худ дарак деҳ. Ман туро дӯст медорам, модар. Хотя бы с ними общаться, дружить наши семьи. Пожалуйста, я тебя очень прошу, если услышишь меня, отзовись. Я тебя очень люблю, мам. Умеда Каримова 24 сола аст. Ӯро дар синни думоҳагӣ оилае ба фарзанд хонда соли 1995 бо худ ба Русия бурданд. Умеда танҳо ҳаминро медонад, ки 4 ноябри соли 1994 дар таваллудхонаи рақами 1 шаҳри Душанбе ба дунё омадааст. Ӯ бовар дорад, ки баъди дидани ин паёмаш нафароне, ки шояд дар бораи ӯ ва модараш маълумот доранд, барояш дар пайдо кардани ин зан кӯмак мекунанд. Худо кунад, ки дида ба дидор бирасад. Мақолаи муфассале дар бораи ҳаёти Умеда дар сомонаи cw.ozodi.org ҷой дода шудааст. Ман барномаро идома медиҳам. Нархи хадамоти танфурӯшон дар Тоҷикистон арзон шудааст. Ин хулосаи кормандони эътилофи ташкилоти ғайридавлатӣ аст, ки шароити кори танфурӯшонро дар Осиёи Миёна назорат мекунанд. Ҳомиёни ҳуқуқ мегӯянд, бинобар камтар шудани талабот бозори танфурӯшон дар Тоҷикистон касод шудааст. Ҳамкорам Абдулло Ашуров бо ҳомиёни ҳуқуқ дар ин робита суҳбат дошт ва ҳоло омода аст ба чанд суоли мо дар ин мавзӯъ посух бигӯяд. Абдулло, салом. Сарфи назар аз он ки дар ҷомеа чӣ гуфта мешавад, чӣ иқдоме қабул мекунанд, танфурӯшӣ мутаассифона буду ҳаст. Аммо чаро ҳоло бозори танфурӯшон касод шудааст? Яъне метавонем бигӯем, ки ахлоқи ҷомеа беҳбуд ёфтааст? Салом, Шаҳло. Мутаассифона на, чун ҳомиёни ҳуқуқ мегӯянд нархи хидматрасонии танфурӯшон ва ё ба истилоҳ кормандони секс дар натиҷаи сахттар шудани ҷазо барои мардон ва коҳиш ёфтани талабот ба чунин хадамот коҳиш ёфтааст. Эътилофи созмонҳои ғайридавлатии шоҳоим дар кишварҳои Осиёи Миёна, ки шароити кору зиндагии танфурӯшонро аз ҷумла дар Тоҷикистон мушоҳида мекунад, муайян кардааст, ки нархи хадамоти шаҳвонӣ дар кишвар дар муқоиса бо чанд соли қабл хеле поин омадааст. Ба ҳисоби миёна, агар нархи хидмати як хуфтухез бо танфурӯш қаблан аз 50 то 80 сомонӣ буд, ҳоло то ба 35 сомонӣ поин омадааст. Ҳомиёни ҳуқуқ аз ин эътилоф мегӯянд, кормандони милиса вақтҳои охир мардонро низ барои алоқа бо танфурӯшон ҷазо медиҳанд. Аз ин рӯ қисме аз мардон аз хавфи шармсору беобрӯ шудан аз айшу ишрат бо занони сабукпо бар ивази пул истиҳола меварзанд. Аз 2 сол ба ин тараф Вазорати умури дохилаи Тоҷикистон мубориза бо он чиро ки ҷиноятҳои ахлоқӣ гуфта мешавад пурзур карда, даҳҳо марду зани сабукпоро ҳангоми робитаи шаҳвонӣ боздошт кардааст. Ин вазорат қариб ҳар ҳафта дар барномаи вежаи ҷинояш саҳнаҳои боздошти мардон ва занони танфурӯшро намоиш медиҳад ва маъмулан дар ин қазияҳо пулис ҷониби севум, соҳиби хона ва ё биноро низ ҷазо медиҳад, ки бар ивази пул барои танфурӯшон шароит фароҳам карданд. Бо камтар шудани муштариён зоҳиран қонуни иқтисоди бозор бардорад зам кун, набардорад кам дар бозори танфурӯшон ҳам амал мекунад. Абдулло, оё омори дақиқе дар мавриди шумораи танфурӯшон дар Тоҷикистон дар даст ҳаст ё не? Бинобар иттилои манобеи Вазорати корҳои дохилии Тоҷикистон дар соли 2018 ҳудуди 6000 занон ҳамчун бадахлоқ ва танфурӯш сабт шуданд, аммо Кумитаи кор бо занон ва оилаи ҳукумати Тоҷикистон бо ин омор розӣ нест ва мегӯяд шумораи танфурӯшон ба ин маротиб аз ин камтар аст. Хуб, агар хато накунам, ахиран парламенти Тоҷикистон ҳам ба масъалаи танфурӯшиву ташкили фоҳишахонаҳо таваҷҷӯҳ нишон дода буд. Хулоса чӣ шуд, Абдулло? Оё барои ин амал ҷазои мувофиқи қонун пешбинӣ шудааст ё хайр? Дар Тоҷикистон танфурӯшӣ мувофиқи қонун ҷазои ҷиноӣ надорад, то ҳол муҷозоти ҷиноӣ надорад, вале мо намедонем ки дар оянда чӣ мешавад. Дар сурати аз сӯи маъмурони милиса ошкор шудани танфурӯш ба ҷавобгарии маъмурӣ, яъне ҷарима ва ё ба муддати 15 рӯз ҳабси маъмурӣ мешавад, аммо ташкили фоҳишахона ва ё шароит фароҳам овардан барои алоқаи ҷинсӣ ҷазои ҷиноиро дар пай дорад. Ташаккур, Абдулло, барои суҳбат. Ногуфта намонад, дар ҳоле ки баъзе занони танфурӯш мегӯянд аз ночорӣ ба ин роҳ рафтанд, Кумитаи кор бо занон ва оилаи Тоҷикистон бовар мекунонад, ки зимни суҳбат бо танфурӯшон барои ҳар яки онҳо ҷои кор ё имконияти касбомӯзӣ пешниҳод мешавад. Шумо барномаи хабарии Радио Озодиро тамошо доред. Ҳукумати Тоҷикистон ба хотири ҳалли норасоии шадиди мутахассисони силшинос ва мубориза бо ин беморӣ барои табибони ин соҳа имтиёзҳои нав ҷорӣ кард. Масъулони Маркази ҷумҳуриявии ҳимояи аҳолӣ аз бемориҳои сил мегӯянд, боло бурдани маоши силшиносон ва ироаи имтиёзҳои дигар масъалаест, ки бояд соли 2016 амалӣ мешуд, аммо бо далели вазъи нохуби молӣ ин кор ба таъхир афтод. Шодмони Ятим бо ҷузъиёти бештар. Тоҷиддин Касиров табиби силшинос аст ва ҳамарӯза то 10 нафарро қабул мекунад. Ин табиб медонад, ки камтарин иштибоҳ ҳангоми муоинаи беморони сил саломатиашро зери суол мебарад. Хатари гирифторшавӣ ба сил ҳам вазъи на он қадар хуби молиявӣ боис шудааст, борҳо ин табиб андешаи тарки кор кунад. Воқеан ҳамроҳи табибои ҳамкасбам ё ки рафиқо чандин боро нишастҳо доштем, ҳатто мегуфтем, ки мана музди меҳнат кам аст, шояд ки сафарҳои берун аз ҷумҳурӣ, яъне ки ба Федератсияи Россия рафта дар онҷа фаъолият кунем, вазъи зиндагимона хуб кунем. Тарки кор кардани табибони силшинос нисбати дигар соҳаҳои тиб бештар аст. Дар бахши табобати бемориҳои сил дар маҷмӯъ 580 воҳиди кори муқаррар шудааст, аммо ҳамагӣ 258 нафар табиб кор мекунанд. Воқеан беморӣ хатарнок аст, барое ки роҳҳои гузариши ӯ ба воситаи ҳаво аст. Ҳар табиб метавонад ки ба ин беморӣ гирифтор шавад вақте ки ҳамун ва ин қоидаҳои эпидемиологиро яъне ки иҷро накунад. Дар 3 соли ахир беш аз 90 табиб ҳангоми муолиҷаи беморони сил ба ин беморӣ гирифтор шудаанд. Чанд табиби дигар аз сил фавтиданд. Маоши табиби сил ба ҳисоби миёна 600 сомонӣ аст. Тибқи як қарори ҳукумат, ки ахиран имзо шуд, 100% боло бурдани маоши табибони силшинос на зиёда аз 35 соат вақти корӣ дар як ҳафта, рухсатии иловагиву дигар имтиёзҳо кафолат дода шудааст. Ҳамчунин агар табиб аз бемории сил фавтад, то ба воя расидани кӯдакон маошаш ба хонаводааш пурра пардохт мегардад. Дар оянда метавонад бо ин восита мо кормандони ҷавонро низ ба соҳа ҷалб намоем ва кормандон таваҷҷӯҳи худашонро ба ин соҳа зиёд гардонанд, ҳавасманд шаванд. Масъулони соҳаи тибби кишвар мегӯянд, пешниҳоди чунин имтиёзҳо барои силшиносони тоҷик бори нахуст буда, ин хабар масъулинро барои баргардондани даҳҳо табиби силшинос, ки тарки соҳа карда ба хориҷ рафтаанд, бештар мекунад. Бо ин матлаб барномаи имрӯзро анҷом медиҳем. Ба канали мо дар YouTube бо номи Озодӣ видео обуна шавед. Фаромӯш накунед, навиди бомдодӣ субҳи барвақти фардо тақдими шумо мегардад. То мулоқоти баъдӣ, Худо нигаҳдор.